дар шаҳру ноҳияҳои ҳудуди вилояти хатлон ба истиқболи арзанда аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон садҳо иншооти гуногун таъинот бунёд мегардад. дар ноҳияи вахш дар радифи дигар иншооти ҷашнии сохташаванда бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия ва ҷалби соҳибкорон низ корҳои ободонию бунёдкорӣ вусъат меёбад. аз навсозӣ гаштани толори варзиши муассисаи таълимии рақами 1 ноҳияи вахш бозгӯи ин гуфтаҳост. солҳои қаблӣ хонандагони муассиса аз ҳолати ногувор доштани толори мактаб соатҳои тарбияи ҷисмониро дар майдони муассиса мегузаронинданд. ҳамакнун аҳли ин даргоҳ имкон доранд дар ин макони тозаву барҳаво соатҳои дарсии тарбияи ҷисмониро анҷом диҳанд. аввалан сипосгузори худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем, ки ин қадар дар муассисаҳои таълимӣ яъне аз ҳисоби онҳо муассисаҳои таълимӣ сохта ба истифода дода шудаанд. боз аз тарафи соҳибкорон албатта муассисаҳои таълимӣ сохта ба истифода дода шуда, тармиму таъмир карда шуда истодааст. аҳли омӯзгорони муассисаи таълимии рақами 1 миннатдории худро ба соҳибкорони маҳаллӣ мерасонем, ки ин қадар ба мо шароити хуби таълимӣ фароҳам оварда истоданд. чуноне ки мебинем дар толори варзиши мо низ албатта кӯҳна фарсуда шудагӣ буд, албатта аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ низ таъмиру азнавсозӣ карда шудааст. толор бо таҳри замонавӣ азнавсозӣ гардида ҳуҷраҳои либосивазкунӣ ва утоқи омӯзгорон низ мавриди таъмири асосӣ қарор гирифтааст. тибқи иттилоъ дода шуда дар толор ҷавонону наврасон метавонанд аз рӯи 3 намуди варзиш волейбол, баскетбол ва футболи хурд машқу тамринҳои худро идома диҳанд. дар азнавсозии толори муассиса беш аз 250 000 сомонӣ масраф гардида оянда рушди намудҳои гуногуни варзиш низ дар назар дошта шудааст. ҳукумати мамлакат варзишро яке аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоии давлат эътироф намуда барои пешрафти он ҷалби васеи сокинони кишвар ба варзиш ва оммавигардонии варзиш, солимгардонӣ ва тарбияи ҷисму рӯҳи солим тадбирҳои муассирро амалӣ мегардонад. бо ҷонибдорӣ аз ин ташаббусҳо соҳибкорони ноҳияи вахш дар сомон додани корҳои ободониву бунёдкорӣ саҳми худро мегузоранд.